салому дуруди бепоён дӯстон, алҳамдулиллоҳ имрӯз кушода шудан ё дурусттараш тӯли 1 сол шид кушода будан қори Наимҷон дар шаҳри Екатеринбург. мо хостем ҳамчун бародар як кӯмакш кунем. Ака аз мо чӣ мерава? ҳамин доруҳо гап хабаре ки мебинем бачаҳое ки аз Екатеринбург бисёр занг мезади, ака да иҷа куҷо мекушоед, кай мекушоед дар Екатеринбург? Дар Екатеринбург ман худам намекушам, яъне ки бародари ман ҳамонҷа кор карда истодаи имрӯз ё дина фитабочкаша мондан, ҳозир видеоша мемонам, баъди будроед тамошо кунед, дар рақамош занг бизанед, иншоалло дар рӯи экрана. Худо нигаҳдор то. Чӣ дороие ки мо дорем дар он шаҳри Екатеринбург, иншоалло дар хизмати шумо аст. Худо ҳифзтон кунад. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таъала ва баракатуҳ. Салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародари азиз, ширкати Салаҳ Ҳиҷома дар Москва, дар Питер алҳамдулиллоҳ фаъолият дошт ва дар Санкт-Петербург яъне будак ва иншоаллоҳ имрӯз дар Екатеринбург фаъолият дошт ва фитобочка мақсад то ҳозира набуд. Лекин алҳамдулиллоҳ имрӯз фитобочка шидаст ва ини бародар дар дуруни фитобочкаҳай ашшониё чӣ хеле бародар ва хизматрасонӣ чӣ хеле иншоаллоҳ. Ака рамазоне ки як чойи кабуд дам кунем, як қанд дака дар дуруш бомонем. Чӣ хеле ашшониё чӣ хеле бадан гармай. Дарди чӣ дошт стумӯҳра? Иншоаллоҳ ини бародар стумӯҳраш ва копчикаш дардманд буд ва иншоаллоҳ ки имрӯз омадааст дар тавобати моҳай шаҳри Екатеринбург ва иншоаллоҳ ки баъди як массаж ба аппарат мешава ва ба даст мешава ва баъд аз он ҳиҷома мешава. ҳозир иншоаллоҳ ин бародар ин халата мепӯшаву бадана камтарак оро мекунад, хоқ мекунад. биидниллоҳ ҳиҷомаша мегирем. хизматрасонӣ ягон камдӣ нест иншоаллоҳ. худованд аз мо ва шумо ризо бошад, аз ҳамаи дардҳо моро ва шуморо нигаҳ бидорад. ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. бозам ин алҳамдулиллоҳ ки ин бародар аз фитобочка биромад ва массаж ба аппарат ва дастӣ шид иншоаллоҳ ва барака мондем. ва ҳозир иншоаллоҳ ки аз забони бародар хелеш мешунем ки чӣ хеле аст хизматрасонии ширкати Салаҳ Ҳиҷома дар шаҳри Екатеринбург. Ку бародар ашушениё чӣ хеле баъди фитобочка? Алҳамдулиллаҳ шуда. баъзе одамо мегӯянд ки дар рамазон мисол сваби мешавад ё ки мумкин нест. худо чӣ хел ҳис кардӣ? Алҳамдулиллаҳ хуб ҳастам. гиҷо дар мекард? миёно дар мекард. баъди фитобочка чӣ оромиши чӣ хуб дидӣ? Алҳамдулиллаҳ бадан мулоим шуда. банкор омудем алҳамдулиллоҳ. ва ин ду койка ҳай, метавонед шабам биёед занг бизанед иншоаллоҳ. ва ини фоидаҳои ҳиҷома чӣ фоидаҳо дорад ва алҳамдулиллоҳ чӣ доругие ки дар мо қори Салаҳ мебинед. бародари қанди мо ҳай, инамҷа бахшиш боша ки нав бора овардем, вале инамҷа чӣ доругие дар кор шава. алҳамдулиллоҳ аз мақсад простатит боша, чорнитимӣ боша, қуръонҳо боша, мақсад доругие чизе дар кор боша, алҳамдулиллоҳ метавонем дастафкатон кунем ба ҳамаи шаҳру ноҳияҳо. ва кадме ки дар моҳи шариф рамазон меояд, фитобочка плюс массаж, банкҳо ҳама то заихмон 2000. иншоаллоҳ ки марҳамат кунед ва мо дар хизматем. бозам аллоҳи меҳрубон сабаби ҳиҷомаи суннати пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам мағфирати ҳамаи гуноҳҳо аввал ва тандурустӣ ва хушҳолии мо ва шумо бошад. бозам аллоҳи меҳрубон шифо битиҳад ҳамаи беморҳоро.